ассалому алейкум азизин, дар бораи сураи Ал-Бақара. Бақара яъне ки сураи карова гову. Дар ояти 65 мегӯяд ки касоне ки аз аҳди худоро шикастанд, касони аҳди худовандро шикастанд чӣ кор карданд? Онҳо бо воситаи ҳазрати Мусо алайҳиссалом гуфтанд ки мо худованди туда имон меорем ки вақте мо хӯрокат я хӯрока талаб карданд, худованд барои хӯрока нозил кард. Нӯшока барои онҳо чашма пайдо шуд, нӯшиданд. Пас Аллоҳ таоло гуфт, масхара карданд, имон наоваранд. Гуфтанд: мо имон меорем, агар ки моро хӯрокат я худои ту нӯшокат я имон меорем, имон наоваранд, масхара карданд. Пас Аллоҳ таоло онҳоро маҳрум кард аз сайд кардани моҳӣ. Ва ё ба сайди моҳӣ мерафтанд, рӯзои шанбе моҳӣ бисёр меомад аз сайди ваё. Аллоҳ таоло онҳоро манъ кард, яъне ки чӣ кард? Маҳрум кард аз ҳамин сайдашон. Ва онҳо чӣ кор карданд? Рӯзи ҷумъа бурданд чӣ мегӯянд, сеткаи моҳӣ шикоркунишонро монданд, гуфтанд рӯзи шанбе мерем ба ҳазир моҳиёнро гирем. Масхара карданд. Мисол чӣ мегӯянд, хеле чунаку доно гирифтанд дар пеши Худованд, пинҳонкорӣ карданд. Аллоҳ таоло мебинад ки ҳар коре ки мо мекунем. Мисол ки аз нафаси мо Худованд, ҳар як нафаси мо дар назди Аллоҳ таоло ҳисоб китоб дорад. Мебинад он дар ояти Қуръон мегӯяд ки аз раги ҷона ба шумо наздик ҳастанд. Ино барои мемонанд имон, мисол имон надоранд, мисол ки имон ба Худо надоранд, ино кофирои мутлақ мебаранд мемонанд. Чира ба рӯзи шанбе мегӯянд равем ака бигирем моҳиҳо ҷамъ шудем, сайда гирем. Аллоҳ таоло ба онҳо дар ҳамин ояти 65 дар охири оят мегӯяд ки пас шумо маймун шавед. Маймунҳои аз дар ғазаби Худо гирифта шуда, маймунҳои чӣ мегӯянд, вай шикаста шуда, дар назди Худованд хору залил шуда. Ино маймун мешаванд, аммо инсонҳо, одамҳо ба сурати маймун мубаддал мегарданд. Ҳамин маймунҳое ҳастанд ку шимпанзе, орангутанг мегӯем ку, ҳамино монанди ҳамин чианд? Бинед чӣ мегӯянд, инсонҳо дамонанданд. Дами инсонҳо дамонанданд чиёшон. Барое ки аз инсон Худованд онҳоро маймун гардонид. Дарвин гуфтагӣ буд ки инсон аз маймун пайдо шуда. Аз маймун пайдо шуда бошад, чӣ боз аз маймун пайдо намешавад? Фикрҳои хатои чӣ мегӯянд, ифлос дар майнаи сари мо дар мактаб ҷо карда буданд, вақте истифода ки инсон аз маймун пайдо шуда. Мегӯем маймун аз инсон Худованд табдил додагӣ, ки вақто аҳди Худовандро шикастанд, аввал ки Худовандро масхара карданд, ки нон ба моро хӯрокат я мо имон меорем, имон наоваранд, ба мо нӯшокат я имон меорем, имон наоваранд. Ва баъд бо аҳди Худованд ба онҳо ки манъ кардагӣ буд ки шумо ҳуқуқ надоред рафта рӯзи шанбе сайди моҳӣ кунед. Онҳо боз макру ҳилаи худшон вай карданд, макр кардан, ҳила карданд ва дар макри Худованд чӣ кор кард? Онҳоро ба маймун онҳоро мубаддал гардонид. Маймун шуданд. Дар ояти 65 сураи Ал-Бақара хабар медиҳад ки Худованд амр кард ки шумо маймуни чӣ шавен? Хору залил дар назди Аллоҳ таоло. Пас ҳамин хел аст. Касоне ки масхара мекунанд ку, мисол дини ислом, мусалмонҳое ки мисол ба ном мусалмон ҳастанд, мисол намоз намехонанд, ё ки мегӯянд ба намоз намехонам, ба чӣ? Ба Аллоҳ таоло ба як дард гирифтор мекунанд бандара. Мисол дарде гирифтор меша, имтиҳон мекунад Худованд бандаро аввал, баъд имтиҳон ки нафаҳмид, баъд ғазаб мегирад Аллоҳ таоло. Мегӯянд ку садои ғазаби Худо биёяд бар сари банда, садо надорад, вале ки дар сари банда ки зад даво надорад. Барои мо бояд ки аз қонуни Худованд берим, бояд ягон кор накунем. Мисол ки ҳар мусибате ки бар сари банда биёяд, бояд сабр кунем. Яъне ку калиди ҳамаи мушкилиҳо сабр аст. Ҳамхасе гӯшна монем, сабр кунем, бемор шудем, сабр кунем. Яким бемориҳое ки Аллоҳ таоло ба мо медиҳад, имтиҳон медиҳад, мекунад ку. Дар сураи ояти охири сураи Бақара мегӯяд ки бандаро Худованд аз қуввааш зиёд имтиҳон намекунад, аз қуввааш зиёд мушкилӣ наметиҳад. Ӯро мисол ки душворӣ наметиҳад, ба он душвориро мисол Худованд сазовор намегардонад ки ба он қадаре ки қуввати ӯ нарасад. Ба он қадаре ки қувваи мо мерасад, Аллоҳ таоло худаш беҳтар медонад, ки ба ҳамон чайни қувват тавониямон ба мо Аллоҳ таоло мушкилӣ медиҳад. Барои ҳамин аз қонуни Худованд саркашӣ кардан, бинед Худованд чӣ хел моро, албатта ки мисол маймун намекунад. Мисол маймун дар Қуръон омадагие ки ваё бисёр саркашӣ сахт карданд, мо имон оварданд. Алҳамдулилла ки мо мусалмон ҳастем, мо имон дорем, ба Худованд бовар дорем, лекин мо бояд ки бо вуҷуди ин бояд ки намозҳоро бояд ки тар накунем, бояд ки мисол ки Рамазонро дар пешаи Рамазонро бояд бигирем, дар ки ҷо ки набошем рӯзаи Рамазонро бигирем, то он ки агар ки духтур ба мо иҷозат надиҳад, ки мисол касе ки мисол меъдааш бемор аст, касе ки мисол ки ҳомила аст, касе ки кӯтаки ширмак дорад, бо дастури мисол духтурон, табибон мешавад ки иҷозат
дода шавад, ки рӯза нагирад. Ғайри ин мо набояд ки рамазонро тарк кунем. Мисол рамазонро бояд гирем, дар як сол як бор меояд. Ин рукни аз рукнҳои ислом аст, ҳам ҳаст. Бояд мо ба шумо огоҳӣ диҳем, хабар диҳем, ки мо ба шумо бояд ки моҳи шарифи рамазон дар пеш аст. Ин рӯзи 11 аст, 19 дар Тоҷикистон рӯза мегиранд, дар Россия 18 рӯза мегиранд. хоб ана ки рӯза дар пеш аст, рамазона бояд ки пост дорем. ҳамин мошина дар як сол як бор ремонт мекунанд, не таъмир мекунанд, запчастоша. ҳамин одамам дар як сол як бор дарунша бояд ки таъмир кунанд. Мисол лекин як рӯз то вақти рӯзакушоӣ бихӯрем, баъд вақти рӯза омада шикама то таи гулӯя пур кардан дар кор нестем. Мо дар бобати рамазон иншоалло барои шумо мекунем видео, ки чӣ гуна график дошта бошем барои хӯрдани моҳи шарифи рамазон, ки ба ягон бемориҳои сироятӣ дучор нашавем. Ман графики хуб дорам дар рамазон, ки алҳамдулилло ки ягон бемории сироятӣ дар ман нестем. Ман рӯзаи рамазон бо ғайри рамазон шаймпанҷшанбе ман рӯза мегирем. Алҳамдулилло ки худованд моро дар ҳифзаш нигоҳ дорад. Бемориҳои сироятӣ гирифтор шудагӣ нестам, барои он ки мегӯянд ки ақл пояи давлат аст. Мегӯянд ки нафси бад балои ҷон. Пур хӯрдӣ пур, мисол ки баъд одам чӣ мешавад, узвҳои дарунӣ баъд осеб меёбаду баъд кор фаъолияташро аз даст медиҳад. хоб зинда саломат бошед, хонавод сарбаланд бошед. Поделиться, лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Ба диққататон ташаккур.